тими миллии футзали Тоҷикистон таҳти роҳбарии сармураббӣ Пайрав Воҳидов омодагиҳоро ба бозиҳои дӯстона бо тими миллии Русия оғоз кард. ситоди мураббиёни меҳан таҳти роҳбарии Пайрав Воҳидов ба бозиҳои дӯстона 16 нафар аз он ҷумла 2 дарвозабон ва 14 бозингарро даъват намуданд. ҳайати пурраи тими миллии футзали Тоҷикистон чунин аст: дарвозабонҳо Фирӯз Бегмуродов Истиқлол, Муродулло Алиқулов Амонатбонк, бозингарон Файзалӣ Сардоров, Идрис Ёров, Дилшод Саломов, Муҳаммадҷон Шарипов, Бахтиёр Солеҳов, Самандар Изомов ва Насим Шарипов ҳама аз Сорокомпания, Рустам Ҳамидов, Абдуқайюм Умаров, Насратшоҳ Исмоилов, Шавкат Ҳалимов, Умед Кузиев, Иқбол Воситзода аз Сипар ва Баҳодур Хоҷаев аз дастаи Старавшан. омодагиро аз зиру сар кардем. омодаги хуб аст, ҳолати бачаҳорам хуб ҳастанд. медонем ки ҳариф яке аз пурқувваттарин дастаҳои на танҳо аврупо, агар ҷаҳонро гӯем хато намекунем. ва бозингаронро аз дастаҳои Истиқлол, Сипар, Сорокомпания ва Старавшан даъват намудаем. як моҳ пештар аз ҷомеи Осиё омадем. ҳолати бачаҳо хуб аст. ҳамон чизе ки дар тайёрие ки ва омодагие ки дар ҷомеи Осиё доштем, асосан ҳамон ҳолатҳои стандартӣ, махсусан аҳамияти калон ба аҳамияти зиёдтар ба ҳолатҳои стандартӣ медиҳем. баргузории чунин бозиҳои дӯстона барои баланд бардоштани маҳорати инфиродии футзалбозони тоҷик саҳми босазон мегузорад. айни замон тими миллии футзали Россия яке аз пурқувваттарин даста дар сайёра ба ҳисоб меравад. дар чемпионати Аврупо 2022 ки дар Нидерланд баргузор гардид, ин тим барандаи нишонҳои нуқра гардид. омодагиҳои мо баъди чемпионати Осиё ки боз мо омадем бо дастаи Сипар бозӣ кардем. хеле омодагиҳои мо хуб аст ва бо тими миллӣ бо ҳама якҷо ҷамъ омадем ва хеле омодагиҳои хуб мебинем. мо баромада бо мунтахаби Россия бозии хуб нишон медиҳем. чанде қуввате дорем, бозӣ мекунем бо онҳо. ду бозии тимҳои миллии футзали Тоҷикистону Россия рӯзҳои 7 ва 8 дар қасри теннис ва маҷмӯаи обии шаҳри Душанбе доир мегардад. инчунин бозиҳои мазкур ба таври мустақим тариқи телевизиони варзиш намоиш дода мешавад.